алейкум дӯстои аз бародарои гиромӣ. Зиёд нафаро имрӯз аз тоҷикистон грин карта баридагӣ ҳастанд ва дар ташвиши пур кардани ҳуҷҷатҳои худ ҳастанд. Барои мо бисёр нафаро навиштанд ки ака дар вақти пур кардани формаи 260 чӣ кор кунем ва адрес дар Кобул аст, хеш табор надорем, шинос надорем, чӣ кор кунем? Албатта роҳ ҳамеша ҳаст. Имрӯз бошад бароятон як ташкилоте бо номи Тоҷфар аст ки муаррифӣ мекунам. ҳатман рақами вотсапша менависам. махсусан ба ҳамин кор машғул аст, яъне барои пур кардани формаи 260 ё ки умуман пур кардани анкета барои виза, адрес ёфтан ва ҳатман барои шумо чӣ кор мекунад? Кӯмак мекунад. зиёд гуфтӣ кардам ки гап намезанем. албатта ҳар суоле дошта бошем, марҳамат бароямон бигӯед. мо танҳо метавонем барои шумо як роҳнамо бошем. Худо нигаҳбон, ҳамеша бо мо бошем.